Ассалому алайкум, дӯсти азизам Али Бос. Бобиешон, хуб ҳастӣ, тинҷ ҳастӣ, корукор хуб аст? Ина дар ҳамин рӯ барои хонаи Худо истода даст ба дуо мебардорем. Поку Парвардигоро, ин дӯсти моро ва бародарое ки дар ғарибиянд, бо ҳамроҳии бобиешони мо, Худованди бузург ҳама ғариборо дар паноҳаш нигоҳ бидорад ва барори кортон бата, кушоиши кортон бата, дар касбу кортон Худованди бузург баракат ато кунад. Э Аллоҳи бузург, даст ба дуо мебардорем, дасти моро холӣ нагардон ва кулли миллати тоҷик ҳама вақт сарбаланд нигоҳ бидор. Поку Парвардигоро, бародарои меяд дар ғарибиянд, дар мулки Россия, дар давлати урус ҳастанд, Худованди бузург ҳама вақт нигаҳбоншон бош. Такя ба Парвардигор мекунем, такя ба зоти худат мекунем. Поку Парвардигоро, ҳамаи бародарои маро нигоҳ бош ва бобиешон, шумо ҳам даст ба дуо бошед, дар ҳаққи якдигар дуо кунем. Аллоҳумма иғфир ли ва ли волидайя ва устози ва ҷамии муъминот ва муслимин ва муслимот бирахматика арҳамар роҳимин. Аллоҳу акбар. Худо нигаҳбонат, бобиешон, ҳама вақт сарбаланд бошед ва дар охир дуо мекунем, ки Худованди бузург ба ҳамин хонаи зебош бобиешон шуморо ҳам даъват кунад, биёин ҳоҷӣ бошед. Аллоҳу акбар. Худо нигаҳбон.